Асо. Чӣ хел шумо? Зӯр. Саломатиё нағзме? Дурустми шумо? Настроение зӯр ку? Анча пойдедми китсшол мерам гуфте. Ахираш ҳамирӯз омдима. Чӣ қадар пойдед пеш аз омдан? Ала чанд рӯз. Ала чанд рӯз. Сол неми охи? Ала чанд сол неми охи? Не. Неми? Худтон чанд сола? 7 сола. 7 сола. Номатон чи? Маҳбахон. Маҳбахон 7 сола. Мактаб бимеридми ё детсад меоред? Мактаб. Мактаб. Мактабо чӣ? Зӯр. Зӯр. Дарсо хондосидми? Ҳеч ким зиқ козкиш неми? Не. Дарсо фақат 5 ми ё 3, 2? 5 ҳамаш. 3 душам ҳами? Не. Не. Умуман мумкин не 3 2 гифтан? Не. Агар гирад зе мешад? 2 хон. 2 хон мешад. 5 гирад зе мешад? 5 хон. 5 хон. 6 гирад чӣ? 6 гирад. 6 хон. 6 хон мешад. Ҳамин хелакшам ҳай. Агар ҳамин хелак шавид вообще зӯр. Ҳоли мо муаллимам намемонад. Ҳоли намемонам 6 гифтан бе. Чанд гифтан мемонад? Фақат 5. 6 ҳам монед гӯед муаллимтон. Мумкин 7 ҳам ҳай. Утоқом 2 мегирад баъз баъзеҳош. Чӯва 2 мегирам ва? Хатташ бенур. Хатташ бенур. Ин шумо чӣ хаттон? Хушрӯ. Хушрӯми? Корҳои хонаи мӯлтар акотон мекунам ё шумо? Ман мекунам. Ҳаққониша гӯед деку. Ё хон меридми? Не. То бевақте. Аком ҳай ку гуфте. Не. Ҳа охе. Не. Телефон ки гуфтан акотон. Он рӯз уком гӯед ношто шуд, хеста нашуш гуфтан. Худам шудам гуфтан. Аком саем бу. А? Аком саем. Че саем? Аком. Саем синф ми? А, е, саем синф ношто шуд наметавонад ми? Вай намекунад. Ман ба телефон ки гуфтам. Дегои шута мондан гуфтам. Ҳаққон, не? Дурӯғ мегӯед. Кафкиро чиркин ки монд буд. Уком нашушт, ман ҳамаро гӯм гуфтам шумо гуфтан гӯӣ. Ман фаҳм ки мешавам ҳар рӯз. Он шаб хобатон буда мондааст ку охи? Кай? О, парерӯз. Ҳаққон, не? Мана телефон ки пусид. Мед, мана телефон. Ман намедонам, намедонам. Телефон ки пусид. Намедонам. Е, номери акотон намедонед ми? Мана, ман бовар накунед пусид. Кафкир ҳолиам истодааст гуфтам. Зиёқут ки дигибто? Зиёқут ки дигибто? Ошпалов. Ана дидидми кафкири ошпалов истодааст. Мо дина хона очам бибрафта гуфту? Не, ман парерӯз гуфтам ку. Як рӯз бо пуштар. Акам худаш намекунад ва мебуравад. Куҷо бурад? Тренировкава. Тренировка дидам? А, тренировка онда бо тренировка ки дигиде. Ноштои шуде. Ива намешуд. Бовар кунед шудагӣ. Ва тизор мебинад. Ябу каплетонро бинед ҳамин кам шудагӣ. Рехта Вай шудагӣ. фақат мультик, мультикҳо кинои страшно мебинад. Шумо вечно сони ношта шуӣ. А? Агар ман када шавам сони ба мегӯям ки вай чанг меча. И чӯ? Вай фақат вай тренировка мерад ку вам намегӯям. Вай сон ҷанг меча. Ҳамин хонатон ба гапи акотон гап ми ё гапи шумо ми? Нима. Ва, ҳаққонӣ ми? Акотон чизе гуфтагишон гирон наметиҳанд, а ҳеч ким? Акотон ягон чиз гирон титон ягон гирон наметиҳанд, а? Ким бе? Буватон, дадотон гирон метиҳанд. Чизе акотон гуфтагия? Ҳа. Ин шумои чи? Ин манам. Мана, ани аттон як хел будааст ку. Ин якома агар вай дадам фақат мана нағз мебинам ва ман мана нағз мебинам. Серавно духтарча бо дихеде. Гапаша гап ки метонад. Зе гап ки дид? Кадом ветону гуфтед? Орзутону гуфтед? Дадам ба ман мегӯям ки шаби фақат мегӯям ку вай дадо вай биёрид ки мебиёрам. Ва яш чизе вай? Сирча биёрид мегӯям мебиёрам сони ва ҳаво якта метиҳам ман ба сета метиҳам. Сирчи вай ҳайку ва мӯл. А, сирни касичкича? А, маъқулми шумо бе? Шефи хона шумо будед де? Неки шеф ношта мешавад. Гӯед акотон бе ё шу? Шумо мехоҳед договор кунед де? Ман ту дутта сирча метиҳам гӯӣ. Не ки ту ношта дегой мешӯӣ. Ҳа, ҳама Вай дурӯқа те аввал ту мегӯӣ, ту тизораши тамошо ка мешина. Шумо оли алда мекардигиме? Ҳа. Тидда охи сирча. Вай гуфтагӣ буд ки вай вай тиз вай вай ту якта ман вам қурут додагӣ буд, а ман ба вай ба надодам. Нимаша те гуфтме? Не, ҳамаша қурути калони те гуфт, реқа буд, чапак қурут? Калон буд. Вай Хуб, хуб. Сони гуфт ки вай ман ту тиз вай вай вая ман ту вая мо гуфт ман тизор дар мегиронам, машин бемонам, қуртата те гуфт. Сони ман агар қуртама тиям, худаш намонд. Киноҳои вай рейнҷерҳои бин. Рейнҷери дида шидам. Гап шумо наистоданде? Сони вам ба гуфтам, вам ман ба дутта додам. Ехте. Бо ваё беқурут мондан соне. Да. Гап нест. Ҳама қурту худтон задид. Ҳар шаб ман мехӯрам. Ҳар шаб қурут. Дадом мебиёрам. Камхун нашавид соне, қа бо нахӯрид вая? Не, як шаб як бор мехӯрам ва пагаш мехӯрам, пагаш мехӯрам, пагаш мехӯрам, пагаш Ё мехӯрам. бояд метод кунед. Як шаб қурут хӯред, як шаб шоколад хӯред. Дадам овардагӣ мова. Чизе овардагӣ? Шоколад шаби оварда. Ҳами ҳама чиз ба маза гӯед меб. Попкорн оварда. Попкорн? Ҳа. Вай, ҳар шаб чизе ба маза будасти, а? Ҳам ба ноштои наз-наз мешудид худто. Да. Ҳам хондам бойчачка мебиёд ми? Ҳагом борам дига нехел бо. И чува? Намебиёд. Мо даромои рӯз мекунем. Даротона қуфка мепатойтон? Ҳа. Ҳеч ким набиёд гуфте? Вай хони ҳамсоё мова мебиёд. На, омда зе мегӯяд? Бойчачак мегӯяд. Чизе ва шеъраши медонед? Ҳа. Канам гӯед чи? Бойчачак, бойчачак, майдон бевокун гайчак, аввари-ю ҷувари, майдон майдон ҷувари, келинчак дароз кард, як сомон дароз кард. Вай, молодец. Айзод медонисти, да? Боям вай ҳамсоё мо ки мерафтем бойчачак када. Рафтагими шумо? Ҳа, 10 сому пул кор када омадем. Мо. Ким чанд пули тақсим кеттам? Ҳа? Чанд кас Ҳама рафтам? мо як сомонӣ. 10 кас рафтам? Ҳа. Ёх, ха одам мӯлка дохи. Дутта чотта духтарчаю, чотта духтарчаю. Шишта писар? Ҳа. Шишта писар? Ҳа. Хонанда ва ӯсна ҳамсоя монда нӯл духтарча ҳай. Боз мекунам. Молодец. Ва агар вай оҷиқ мешад ку, вай ман мактабам ба сони бозка мекардам, сони шаба ностаҳой меши. Да, молодец, гап нест. Ҳамин идо наздик омдоса? Иди 27 феврал. Дераҷини манам шуд. Кай? Рӯзи феврал. Феврал. Чандуми феврал? Якум. Якуми феврал. Дераҷинитон уже шудми? Ҳа. Чанд сола шудид? 7 сола шудам. 7 сол. 6 сола будам. 6 сола будид. Офарин, молодец. Ами сони гӯед 27. Сони якум шудам ман. Сони якум Ҳа. шуд. Молодец. Ами 27 феврал ба дадотон ба акотон ба зе тӯҳфа мекунед шумо? Бозича мекунам. Чӣ хел бозича? Дадом агар вай вай гиром биём. Зе гиром биём? Алимпопо, мо Лимпоповро агар равем, вай ягон гиром метиҳанд ку дадом тӯпча, дуту мисета. Сони вай ҳамуна вай мекунам, метиҳам. Молодец. А Лимпопо подарка гиром мебидди? Ҳа, вай дадом хирда метиҳам. Дадотон хирда метиҳам? Вай хирда додам. Вай ҳу вай болин кай ку, аму ҳадуш ба хирда додам. Акотон биме? Ҳа, ҳад акон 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 ба. Гапи ваям вай мекардиян ку, а? Хирда медодиян ку? Дадом ҳумда газнон кардага. Фақат вай ҳа ҳа мерам гуфта, сон дадом вай мекунад, мерад мегӯяд дадом. Куҷо ва? Вай тренировкаш ба. Тренировка? Куҷо тренировка мерам ки? Куҷо тренировка? Хуб, мани мактаб ҳайко як, ҳумна ваяш ба, пеши ёнаш ба. Пеши ёнаш ба. Тренировка кушода шудаги. Залаш ба. Ҳа. Да, молодец. Модаратон зе тӯҳфа мекунед? Ман биме? Вай, дадом вай мекунад. Фақат худтон ӯ мекардид шумо? Дадам ки ба ман фақат торти машадор. Вам дадам торти нағз медидагӣ мекунам боз ва маша бавам ва ҳам ту торти ва ҳайко сафедакча қандо дута дута Рафаэлла. Аҳа, аму мекунам. Гап нест, молодец. Ҳама ид иди шумо будаст, а? Ва зе дераҷаним шавад зе авқот кам мекунам. Ехте, ҳама чизо ба мази дилангитон кадам. Чунки ман вайнома очкалам ку ҳамун ба. Ҳамун ба ҳама гапатон гап будаст, а? Ба ман дераҷаним ба додам пул. Ҳама дод сони бам мани анҷомчи грон додам. Вай, офарин, молодец. Гап нест. Ҳама гапатон гап будаст, а? Ҳама ҷо ба. Молодец. Музычка грон додам, сони додам. Вай. Ҳам ба мактаба. Молодец. Хиёлтон ҳамин бо тез калон шавид, ми? Ҳа. Ҷазия кор мекунед калон шуда? Ношта мешавам. Ношта мешавед. А ҳама кори зӯр, а? Ҳа. Ойлик метиҳадми шумо он кас ношта шавед? Ҳа. Пул метиҳадми ки он кас? Ки? Ҳам ту бозича. Ҳам ту бозича. Калон шавидам Ҳагон бозича. хирда метиҳад. Кимо хирда метиҳад? Дадом. Дадото. Ҳамин Вам ки авқот мекунам, салат мекунам, ман реза мекунам, фан авқот мекунам. Кадом авқотро када метавонед? Пухта метавонед? Картошка зирбон. Картошка Дадом зирбон. бакада. Қата мана нағз мебинам. Бит яба мо картошка зирбоно гуфтед ман ба аввал чизе мерезем, чо мекунем? Гӯм? Ҳа, гӯ. Вай, ваҷа мемонем. Сковородка ми ё дег бме? Сковородка. Сковородка мондем, боли плитка ё Вай, газ бме? мемонем, газ бе. Да, газ бме. Алов мекунем, Алов равғаниша кардем. меандозем, вай, об мешавад, сони картошкаи дароза када, вай када. Фри када. Ҳа, ҳама хлак Фри реза када. мекунем, сони меандозем, мепухем, сони колбаса реза мекунем. Сони мепухем ваям, сони вай тавоқча меандозем. Вай гӯшт. Сони чо мекунем? Дастархона меандозем, сони вай буда метим. Сони буда метим. Ҳа. Дадотон Болош мехӯрад. биям баъзе баъзе тухм мекунад. Вай тухми унту када шикаста. Унту унту мекунад, унту унту. Калон шуд ё Намак повар ҷа. мешид ми шумо? Не, ман повар намешам. Чӣ мешид? Ман муаллима мешам. Муаллима. Муаллими ибтидоӣ ме? Ҳа, ҳар Ҳар хела. Ҳамаш. Ҳамаш гап. Барои ҳамон гӯё тез калон шудан, инҷа монда мани сиропи Юнибон будаст, э? Барои детский, ин маззача ширин гӯяд ба маза. Ин на растительных основах, де? Ин хел ягон хел химик таржудиги не. Ина як ложкача мехӯрӣ, сразу қадатонро дароз мекардаст. Ҳаме. Ҳа, манами Юнибон будаст номаш. Да, инсон бо иммунитеттон бақо. Бо духтур дод ва ресию рафтай духтур. А, ресию рафтан? Ҳа. Ким ё духтуртон? Айсан бромад. Ҳай, чӣ майлаш. Духтури угол мекардаги, а? Не, ва гол мекунад. А, фақат дору менавистам? Ҳа, ман ба фақат вай. Фақат дору менавистам. Ягон кас бе, а, дадотон мегӯям, бо орзутон мегӯед, не? Ҳа, асло Ин шаб мегӯям. бо се-чорта А мактаб биём, асло Ин шаб мегӯям. се-чорта сир биёрам мебо? Э. И. Не, ме? Дадом яка овардагӣ, Оварда қуруди мондагӣ ми? сирчатор фақат ман мехӯрам, Гап де. нест. Амун. Дадом як гала ачаристон овардан, Як гала. фақат ман мехӯрам ҳамина. Фақат шумо мехӯред. Акотон ман наметӣ. Ваҳо не, хушаш нехӯрад акобе. А, ҳама будаст, охи? Ҳа, фақат қурут ба хушаш ҳай. Чӣ Ваҳо қадар? намехӯрад. Як сетка ғумушта истодааст мехӯрад? Вай, ду сетки вай ҳайко кугула. Кулӯла. Аму овард ки ҳолиам атон шудааст вай. Вай, шумо кам хӯрдосед, дез начи? Ҳа. Ҳа, малеш. Хайр набошад, шумо бо ман ҳамин суҳбат кардед, мо раҳмат. Мен шумо йогуртои молочный овардес. Раҳмат. Офарин. И мани кружкаи китшо. Раҳмат. Ба ҳамин чойча хӯрда, а? Бо ҳай стакон намена. Ҳай мен? Ҳа. Ҳамин хелак ме? Не, маша. Вай маша. Дадом Ин хӯрда кит. додагӣ. Инаш кит. Ҳа. Хайр, раҳмат шумо миктон ҳам камил нигоҳ карда. Ҳама вақт. Хайр. Хайр, китшо бентон. Хайр, китшо бентон. Хайр. Хайр. Хайр.